Дуруд бар шумо. Ахбори имрӯз, чоршанбе, 27 сентябрро мустақиман аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мекунем. Имрӯз дар барнома: дар Тоҷикистон тадобири амниятиро тақвият бахшиданд ва мегӯянд, ҳадаф пешгирӣ аз ҳар гуна харобкориву амалҳои террористии эҳтимолист. Тоҷикони муқими Русия ба паноҳҷӯёни роҳинҷа дар Бангладеш кӯмакҳои башарӣ тақсим карданд ва мегӯянд, кӯмак ба мардуми муҳтоҷро идома медиҳанд. Ҳамин мақсад буд. Якум мақсади асосӣ кӯмак ба мардуми роҳинҷа, дуюм мақсад ҳамин буд, ки чашми бародаромон имрӯз рӯшан кунем, ки мо, алҳамдулиллоҳ, беҳтарин зиндагиро дорем. Дар Арабистони Саудӣ занон баъд аз 10 солаҳо соҳиби ҳаққе мешаванд, ки занони дигар дар тамоми дунё доштанд. Ба занони араб ҳаққи ронандагӣ медиҳанд. Шояд ин хабар бароятон ҷолиб бошад, ки чанд дақиқа пеш дар Арабистони Саудӣ амри шоҳ нашр шуд, ки ба занон ҳаққи ронандагӣ фароҳам меорад. Тафсили хабарҳо. Дар шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрҳои бузурги Тоҷикистон дар чанд рӯзи ахир низомиёну маъмурони амниятӣ зиёд дида мешаванд. Ҳузури зиёди мақомоти интизомӣ, бахусус дар пойтахт, мардумро нигарон кардааст, ҳарчанд мақомот мегӯянд, ҳадаф танҳо амнияти мардум ва роҳ надодан ба ҳар гуна амалҳои террористӣ аст. Мирзонабии Холиқзод дар ин бора ҷузъиёти бештар дорад. Мақомоти интизомии Тоҷикистон тақрибан як ҳафта мешавад, ки аслан дар хиёбони марказии шаҳри Душанбе, дар майдони Исмоили Сомонӣ, дар назди сафоратхонаҳо, резиденсияи сафирҳо ва хусусан дар назди биноҳои стратегии Тоҷикистон тадобири амниятиро ташдид бахшидаанд ва мо мебинем, ки дар назди ин биноҳо, хусусан ҳангоми шаб ё бегоҳӣ, афроди мусаллаҳ ҳамроҳи нозирони роҳ ба назар мерасанд ва ҳамчунин мошинҳои ҳарбӣ, ки шомили 10 то 15 нафар аз афроди мусаллаҳ ҳастанд, ки ҳамроҳшон аслан автомати Калашников аст, дар кӯчаи марказии шаҳр равон мекунанд. Мақомоти интизомии Тоҷикистон, хусусан Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, мегӯяд, ки ин тадобири амниятӣ ба хотири бехатарии шаҳрвандони Тоҷикистон аст, ки ҳангоми бегоҳ бояд шаҳр ва нуқтаҳои аслӣ ва ҷойҳои серодам таҳти назорат қарор дода шавад ва ин тадобир ба хотири ҷилавгирӣ аз ҳар гуна амалҳо ва ҳаракатҳои харобкорӣ гирифта шудааст, ки ба таври давомдор идома мекунад. Сокинони пойтахт ҳам дар суҳбат ба мо мегӯянд, ки ба фарқ аз дар 3, 4, 5 ҳафта пештар, воқеан ба таври назаррас масъалаи ташдиди амниятӣ ба назар мерасад ва онҳо низ мегӯянд, ки бо тааҷҷуб суол медиҳанд, ки чаро ин тадбирҳои амниятӣ, яъне афроди мусаллаҳ, бештар дар шаҳр зоҳир мешавад ва ба чашми онҳо мехӯрад. Вале ҳанӯз мақомот ба таври расмӣ посухи расмӣ дар мавриди ин тадбирҳои амниятии худ изҳор надоштаанд. Одатан дар Тоҷикистон тадобири амниятӣ дар рӯзҳои идҳои миллӣ, хусусан дар рӯзҳои ба муносибати истиқлоли Тоҷикистон гирифта мешавад, ки дар сарҳадот назорат таҳким бахшида мешавад ва хусусан дар даромадгоҳҳои шаҳр роҳҳои мошингард низ масдуд карда мешавад. Танҳо тадбири амниятие, ки дар як соли охир ба чашм мерасид, ин дар назди сафорати Русия буд, ки баъд аз куштори сафири Русия дар Туркия тадобири амниятӣ дар тамоми сафоратхонаи ин кишвар, хусусан дар Тоҷикистон низ ташдид карда шуд, ки ҳангоми бегоҳ дар назди бинои ин сафорати Русия ҳамеша ва тамом вақт мошинҳои ҳарбӣ ва афроди мусаллаҳ қарор доранд. Як ҷавони тоҷик, ки барои паноҳҷӯёни роҳинҷа ба Бангладеш кӯмаки башарӣ бурдааст, мегӯяд, аз онҳое, ки пули худро барои паноҳандагони муҳтоҷ дариғ надоштанд, сипосгузор аст. Баъд аз шурӯи муноқиша дар Мянмар ва қатли садҳо мусулмони роҳинҷа дар он кишвар, бештар аз 400 ҳазор нафари онҳо аз тарси ҷонашон ба Бангладеш фирор карданд. Кӯмаки молӣ барои паноҳҷӯёнро ҷавони тоҷик аз муҳоҷирони корӣ дар Русия ҷамъ овардааст. Ҷавони тоҷике, ки кӯмаки муҳоҷирони тоҷикро ба паноҳандагони мусалмони қавми роҳинҷаи Мянмар дар хоки Бангладеш расонидааст, мегӯяд, садҳо хонавода ҳанӯз ҷои зист надоранд ва азоби нӯшокиву ғизо танқисӣ мекашанд. Дидем хеле одамоеро, ки ба кӯмак эҳтиёҷ буданд, шахсое, ки ҳатто барои об, яъне чуна таи мошинда мепардохтанд. Буданд шахсое, ки барои нон айқафои мо, яъне садҳо, ҳазорҳо метрҳо айқафои мо давиданд, ки мо як нола ноншон будем. Ба қавли масъули созмони хайриявии фонд Таджика дар Русия, ки хайроти мардумро ба паноҳандагони Мянмар расондааст, ба 1400 паноҳандаи қавми роҳинҷа кӯмаки ғизоӣ шудааст. Онҳо гуфтанд, маблағи дақиқи воридшударо бо сабаби ҳар лаҳза тағйир ёфтани суратҳисоб, яъне каму зиёд шудан, эълон карда наметавонанд, вале дар маҷмӯъ ҳаҷми кӯмак калон буд. Ягона тоҷике ки ҳамин сафар ба Мянмар кард, ба границаи Мянмар Бангладеш, фикр мекунам ман ҳастам. Ман ин гап изо мекашам ки бугум ман аст. Инҷа як ҷамъияте буд ки тамоми мардум дар ин ҳиссагузорӣ карданд. Ҳоло дар маҳаллае ки паноҳандагони қавми роҳинҷа қарор доранд, даҳҳо созмон ба кӯмаки онҳо машғул аст. Пулиси Бангладеш ба афроде ки ба паноҳандагон кӯмак мекунад муносибати хуб доранд. Арабистони Саудӣ, ки аз замони таъсисаш ба занҳо иҷозаи ронандагӣ намедод, ғайримунтазира эълон кард, ки аз ин баъд иҷоза медиҳад занон ҳам ронандагӣ кунанд, вале то ҳукми иҷро гирифтани ин амр тақрибан як соли дигар зарур аст. Ҳамкорам Соҷидаи Мирзо гузориш медиҳад. Рӯзи сешанбеи 26 сентябр шоҳи Арабистони Саудӣ Малик Салмон амр дод, ки занҳои ин кишвар аз ҳаққи мошинронӣ бархурдор шаванд. Ба ин тартиб суннате ки намоди таъқиби занон дар зодгоҳи дини ислом унвон мешуд, аз байн хоҳад рафт. Солҳои ахир Арабистони Саудӣ тавассути чандин барномаи давлатӣ саъй кард ҳуқуқи занро ба вижа дар ҷои кор боло барад, вале ҳангоми арзёбии нақши зан бисёриҳо ба он ишора мекарданд, ки Арабистони Саудӣ ягона кишвари олам аст, ки дар он занон ҳаққи ронандагӣ надоранд. Рӯзи сешанбе дар Нью-Йорк Абдулло Алмуаллимӣ, намояндаи Арабистони Саудӣ дар Созмони Милали Муттаҳид, эълон кард, ки ҷамъияти саудӣ як рӯзи таърихиро пушти сар кард. Шояд ин хабар бароятон ҷолиб бошад, ки чанд дақиқа пеш дар Арабистони Саудӣ амри шоҳ нашр шуд, ки ба занон ҳаққи ронандагӣ фароҳам меорад. Билохира мо метавонем гӯем, ки ҷомеаи саудӣ, чӣ мард ва чӣ зан, як марҳилаи таърихиро аз сар гузарониданд. Тӯли 25 соли гузашта занҳои фаъоли саудӣ барои дарёфти ҳуқуқи ронандагӣ талош карданд. Онҳо сарфи назар аз қонуни манъи мошинронии занҳо наворҳоеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш мекарданд. Мо дар кӯчаи Наҷаҳ қарор дорем ва ман хоҳарамро ба ҷои кораш мебарам. Мо дер карда истодаем. Аз ин рӯ мунтазири ронанда намонда, худамон дар пайи ҳалли мушкил шудем. Ман хуб мошин меронам ва иншоалло ба ҳеҷ кас хатаре эҷод намекунам. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз ин иқдоми Арабистони Саудӣ истиқбол кард. Бубинед, ин хабар ҳамин чанд лаҳза пеш эълон шуд. Ба фикрам, ин як рӯзи хуш аст. Ҳамзамон бо чорабиниҳои дигаре, ки дар он ҷо пиёда мешаванд, ин як падидаи хушоянд аст. Дар давоми 30 рӯзи оянда дар Арабистони Саудӣ ниҳоде дар сатҳи вазорат барои иҷрои амри шоҳ санад таҳия мекунад. Ба навиштаи хабаргузориҳои саудӣ, амри Малик Салмон моҳи июни соли 2018 ба ҳукми иҷро медарояд. Шӯрои уламои исломии Арабистон аз ин фармон пуштибонӣ кард ва бе ҳеҷ тафсилоте гуфт, ки ҳукм бояд дар чаҳорчӯби шариати исломӣ татбиқ шавад. Хабари дигар ҳам дар бораи ҳаққи зан аст, вале ҳаққи зан дар Тоҷикистон. Дар кишвар додстонӣ дар посух ба шикояти Муҳаббат Давлатова, як сокини ноҳияи вилояти Суғд, гуфтааст, тақозои мақомот аз ӯ барои даст кашидан аз пӯшидани ҳиҷоб дуруст аст. Ин сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба додстонӣ шикоят бурдааст, ки маъмурони милиса ду дафъа ӯро дар кӯча дастгир карданд ва аз ӯ хостанд, ки аз пӯшидани рӯсарӣ даст бикашад, ҳарчанд маъмурони милиса ин гуна ҳақро надоранд. Додстонӣ гуфтааст, мақомот ба ташвиқи фарҳангу арзишҳои миллӣ машғул ҳастанд ва тавсияшон баъзан ғайриқонунӣ нест. Дар кишвар моҳи август қонуни танзимро сахттар карданд ва дар он омадааст, ки мардум бояд ба либосҳои миллӣ ҳам арҷ бигузоранд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ҳиҷоб, сатр ва дигар либосҳои исломӣ барои тоҷикон бегона аст. Мақомоти Узбекистон яке аз адибони дигарандешро баъди бозгашт ба ватан дастгир карданд. Нурулло Отахонов, ки 2 сол дар Туркия буд, рӯзи 27 сентябр ба Тошканд баргашт, вале маъмурони амниятӣ дар фурудгоҳ ба дастонаш завлона заданд ва ӯро баъди бозгашт ба идораи пулис бурданд. Қабл аз бозгашти ӯ бо Сироҷиддини Ислом, ҳамкори мо аз бахши узбакии Радиои Озодӣ, суҳбат дошт ва ман низ дар суҳбате, ки пеш аз барнома бо Сироҷиддин доштам, нахуст аз ӯ пурсидам, ки оё адиб тарс надошт, ки дастгир мешавад. Як рӯз пеш аз омаданшон ба Тошканд бо ишон суҳбат кардам ва иттифоқан ин саволро додам: наметарсед ба Ӯзбекистон баргардед ва дар фурудгоҳ дастгиртон кунанд? Гуфт, ки ман ғайр аз Худованд аз чизе наметарсам ва таваккал ба Худо гуфт. Албатта, эҳтимоли боздошт шуданаш ба ӯ маълум буд, эҳтимолаш зиёд буд, вале билохира тасмим гирифт. Синнаш 63 сола аст, ҳамсараш ва аҳли хонаводааш дар Тошканд ҳастанд ва ба назари ман тасмими қотеона гирифта, ки бармегардад ва чизе ки дар кадараш бошад, онро мебинад. Ва баъди боздошташ дар Тошканд оё аз сарнавишти ӯ хабаре ҳаст? Хешовандонаш гуфтугӯ карданд? Бале, ман як соат қабл бо ҳамсари Нурулло Отахонов, Нигора Отахонова, суҳбат доштам. Он кас дар яке аз назди яке аз биноҳои пулиси шаҳри Тошканд бо ман суҳбат карданд ва гуфтанд, ки мунтазири ҷавоби пулис ҳастанд. Ва пеш аз инҷо омаданам ба мо хабар расид, ки пулис ба онҳо гуфтанд, ки бояд адвокат гиранд, ҳимоятгар гиранд ва алайҳи ӯ эҳтимоли зиёд аст, ки парвандаи ҷиноӣ боз мекунанд. Ва бо кадом иттиҳом, ҳоло маълум нест? Гӯё пас аз рафтанаш ба Туркия хонаи Нурулло Отахоновро полис боздид кард ва гӯё нашрҳои ғайри, гӯем ки, нашрҳои исломии фасодӣ гӯё ки ва экстремистиро аз хонааш пайдо карданд ва дар асоси ин инҳо хостанд алайҳи ӯ як парвандаи ҷиноӣ боз кунанд. Билохира ин асос шуда, ки Нурулло Отахонов то маҳкама эҳтимолан дар ҳабс мемонад. Ва дар китобаш «Имрӯзҳо ва ё рӯзҳои мо» ӯ кадом ҷанбаҳои сиёсӣ ва ё иҷтимоии Ӯзбекистонро танқид кард, ки сабаби хашми ҳукумат шуд? Дар ин китоб ӯ сиёсати Каримовро аз сар то охир интиқод мекунад. Мегӯяд, ки сиёсати Каримов алайҳи мардуми ӯзбек буд. Ин бори аввал навишт ва ин китоб хеле маъруф шуд. Ва воқеан боздошти адиби шинохта ва дигарандеш оё метавонад ба обрӯи Шавкат Мирзиёев латма бизанад, чун ӯ дар як соли ахир худро ба ҳайси як сиёсатмадори то ҳадде озодандеш нишон дод? Бале, чун имрӯз ман пеш аз инҷо омаданам бо яке аз маъруфтарин журналистҳои Ӯзбекистон суҳбат кардам. Эшон гуфтанд, ки ин саботаж алайҳи Шавкат Мирзиёев аст, таҳрибкорӣ албатта ба сиёсати, алайҳи сиёсати имрӯзаи Шавкат Мирзиёев мебошад. Маълум мешавад, ки дар Ӯзбекистон нерӯҳое ҳастанд, ки намехоҳанд сиёсати имрӯзаи Шавкат Мирзиёевро дастгирӣ кунанд. Ташаккур, Сироҷиддин. Ташаккур. Бармегардем ба Тоҷикистон. Муқимҷон Абдуфаттоев, ҳаҷвнигори шинохта, баъд аз моҷарои нашри видеои шаҳвонӣ аз мақоми раҳбарии театре дар Суғд барканор шудааст. Амри барканориро рӯзи 25 сентябр содир карданд дар Вазорати фарҳанг. Як манбаъ ба Радиои Озодӣ гуфт, Муқимҷон Абдуфаттоев баъди ифшои камбудиҳо дар театри ба номи Пушкин дар шаҳри Бӯстон аз мақомаш сабукдор шуд. Пештар аз ин худи ҳаҷвнигор гуфт, ки нашри навори шаҳвонӣ, ки гӯё қаҳрамонаш вай аст, як кори бадхоҳон аст. Боварии комил дорам, ки дӯстони азизи ман, умуман ҳамаи мухлисони ҳаҷву хандае, ки бо ҳамроҳии ман буданд, албатта мефаҳманд, ки ин рости гап ман нестам ва онҳо бо ҳар роҳу бо ҳар хел амалҳояшон як фишор овардан нисбати ман ҳамчун як ҳаҷвнигор. Ва намедонам, ман ягон нафар пеши роҳаша гузашта бошам, намедонам. Муқимҷон бо гурӯҳи хандинкамонаш дар саросари Тоҷикистон тарафдори зиёд дорад ва 2 сол пеш раҳбари театри русӣ ба номи Пушкин дар Бӯстон таъин шуд. Ва ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти озодӣ.org ва дар саҳифаи Радио Озодӣ дар Фейсбук.